ман бошад дар яке аз донишгоҳҳои пурқудрати як пешрафти шаҳри Қазон бо ном Казанский федеральный университет кор мекунам, фаъолият мекунам. Салом алейкум хештаборон, номи ман Аҳмадҷон. Ман донишҷӯи донишкадаи шаҳри Қазони Ҷумҳурии Татаристон мебошам. Муддати 7 сол мешавад ки дар ҳамин шаҳри Қазон истиқомат мекунам ва кор фаъолият мекунам. дар барномаи имрӯза ман мехостам дар бораи донишҷӯён нақл кунам ки чӣ хел худро нигоҳ кунанд ва кору фаъолият кунанд ва як касби хуб омӯзанд. Тарзи хуб интихоб кардани касб дар Федератсияи Россия. Тарзи хуб интихоб кардан пеш аз оне ки ба Россия омада мешавад ёки ба дигар давлатҳо, илтимос ки хуб интихоб кунед ёки фаҳмен ҳамин донишгоҳ кадом донишгоҳҳо мебошанд ёки чӣ ихтисос доранд, чӣ ваё доранд. баъзе донишҷӯён мебиёнд муддати 6 моҳ ёки 1 соле ки дар ин ҷо мехонанд, ба хатогии калон онҳо рӯбарӯ мешаванд ки намедонанд кадом донишгоҳ аст, чӣ ихтисос мехонанд ва омада баъд аз 1 сол ки баъд аз 6 моҳ онҳо ба ватан бармегарданд ва дарсҳоро намехонанд. Сеюм саволи мо ҳамин аст ки тарзи шарту шароити хондан дар Федератсияи Россия. Тарзи шарту шароит хеле хубай дар он ҷиҳате ки агар ту донишҷӯи фаъол бошӣ, агар ки ту дар ягон олимпиада ҳастан, ягон фестивалҳо иштирок мекунӣ, ягон чизо иштирок мекунӣ ва барои ту ин як баҳои баланд мешавад ва аз тарафи муаллиму муаллимаҳо ба ту баҳогузорӣ сахт мешавад ки ту метавонӣ ки аз ин баҳогузорӣ ту ба стипендияҳое ҳастанд ки стипендия ки давлат ба ту метиҳанд ва ин стипендия барои ту хеле фоидаи хуб медиҳад. Аз он ҷиҳате ки ман худро дар назар ҳозир мебиёрам ки ман муддати 5 сол дар шаҳри Қазон хондам, стипендияи ман аз 10 000 боло буд ва ба ин 10 000 ман зиндагии худро пеш мебурдам, яъне зиндагии донишҷӯии худро. Саволи дигари мо ҳамин мебошад ки чӣ кор кард ки донишҷӯён ба корҳои сохтмонӣ даст назананд ёки дар азоб худро намонанд ва саломатии худро аз даст надиҳанд. Донишҷӯён мебиёнд мехоҳанд ки барои як сум ёфтани худ, барои як гоҳи худ ба сохтмон раванд ва онҳо фикр намекунанд ки сохтмон саломатии одамро хеле мешикананд ёки азоб метиҳанд. Барои ҳамин кӯшиш кунем ки дар ҳамин Федератсияи Россия ёки дар дигар давлатҳо ҳаст ҳамин корҳое ки как офитсант, кор бо шаурмапазӣ, бо ягон чи дигар ва барои ҳамин шиками сер, на азоб, на ягон чи. ҳаминро хеле фикр карда баъд ҳамин корро кунед. Ва ман бошад дар яке аз донишгоҳҳои пурқудрати як пешрафти шаҳри Қазон бо ном Казанский федеральный университет кор мекунам, фаъолият мекунам ва аз ин хеле ман хушҳол ҳастам, барои ин ки ин касби ман аст, яъне касби режиссёрӣ, коргардон ба забони тоҷикӣ ва дар ин ҷо бошад ман ба ҳайати наворбардори монтаж кор карда, фаъолият карда истодам. Агар ки хоҳед ки ба корҳои ҳамин ки дӯст доштаатон кор кунед, бо кала кор кунед, ҳамаш соз мешавад. ба ҳамаи шумо хайр то барномаҳои оянда.